дар Тошканд зиндони тахриб мешавад ки давоми 130 соли мавҷудияташ бо мудҳиштарин шароит ва шиканҷаи боздоштшудаҳо маъруф буд. Бар асоси як қарори ҳукумати Ӯзбекистон аз рӯзи 22 март муассисаи нигоҳдошти муваққатии Тоштурма дар давоми 3 моҳи оянда аз байн бурда мешавад ва дар ҷои он боғе бунёд хоҳад шуд. дар ин бора вазорати адлияи Ӯзбекистон хабар дод. Боздоштгоҳи Тоштурма соли 1891 бо амри генерал-губернатори императории Русия Александр Вревский сохта шуда яке аз қадимтарин зиндонҳо дар қаламрави Осиёи марказӣ ба шумор меравад. фаъолони ҳуқуқ борҳо гуфтанд ки шароити дохили ин муассиса фавқулода бад аст. моҳи январи соли ҷорӣ бошандагони боздоштгоҳи Тоштурма ба боздоштгоҳи дигаре воқеъ дар ноҳияи Зангиёта интиқол ёфтанд. дар замони раҳбарии Ислом Каримов Ӯзбекистон ва муассисаҳои ислоҳии ин кишвар обрӯи баде касб карданд ва хабарҳо дар бораи шиканҷаву азияти боздоштшудаҳо бахусус онҳое ки бо ангезаҳои сиёсӣ боздошт шуданд зиёд нашр мешуд. президенти амалкунанда Шавкат Мирзиёев ки баъди марги Каримов дар соли 2016 сари кор омад, ваъда додааст ки кори сохторҳои қудратиро ислоҳ хоҳад кард.